салом бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин соат барномаи ахбори озодӣ тақдими шумо мешавад. имрӯз 10 декабр аст ва нахуст бо сархати мавзӯъҳои шуморо ошно мекунем ки дар бораашон суҳбат хоҳем дошт. ниҳодҳои ҳифзи ҳуқуқ ва тартиботи шаҳри Конибодом тафтиши куштори оилаи Неъматовҳоро шурӯъ карданд. сокинони Шуробқала нигаронанд. дар ин маҳалла як хоҳарам аст. ба ногоҳ ягон нохушӣ нашавад гуфта ба наздаш омадам. дар рӯйхати сиёҳ ҳаст ё не 120 000 муҳоҷири тоҷике ки дар феҳристи таҳти назорати Русия қарор доранд чӣ гуна худро аз он берун кунанд? ҳастанд нафароне ки патент доранд, ҳама чиз доранд. дар рӯйхат ҳастанд. ва баъди вожгун шудани ҳукуматдории Башор Асад, Сурия бо сарнавишти норӯшан мувоҷеҳ гашт. коршиносон мегӯянд вазъият бадтар нахоҳад шуд. ҳоло тасаввур кунед ки имконияти воқеӣ барои таъсиси на танҳо масалан ҳизбҳо, балки фаъол кардани ҷунбишҳои иҷтимоӣ ва сиёсӣ ҳам пайдо мешавад. бо гузашти 2 рӯз аз куштори ваҳшатангез дар яке аз деҳаҳои шаҳри Конибодом, вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон дар бораи он ягон шарҳи расмӣ нашр накардааст. шоми 8 декабр ҷасади 6 узви оилаи Неъматовҳоро аз хонаашон дар деҳаи Шуробқала ёфтанд ва ин ҳолат сокинони минтақаро ба ташвиш андохтааст. хабарнигори Радиои Озодӣ ба маҳалли фоҷиа рафт ва дид ки чандин корманди ниҳодҳои тафтишотӣ пай омӯзиши ин ҳодиса ҳастанд, вале онҳо аз додани ҳама гуна ҷузъиёт худдорӣ мекунанд. гузориши Фарзон Муҳаммадиро бо ҳам мебинем. баъди ёфт шудани ҷасади падар, модар ва 4 фарзанди онҳо, хешу табор ва сокинони деҳаи Шуробқала мехоҳанд фаҳманд ки дар ин хона чӣ воқеа рӯй додааст ва сабабу омили марги фоҷианоки онҳо чист. хешовандон мегӯянд аҳли оилаи Неъматовҳо тифоқу осуда буда зиндагии миёнаҳол доштанд ва асосан дар Русия кор мекарданд. марги нобаҳангоми ин оила дигар наздиконашро ки низ дар муҳоҷирати меҳнатиянд ба ҳайрат гузоштааст. ҳичи вай намуд. ягон бор ҷангу ҷанҷол караги набуд. ино оилаҳои нағз буд. домодам қобил буд. нағз буд. ягон бор ҷалбаш набуд. ба гуфтаи ҳамсӯҳбатони мо марги мармӯзи Наимҷон Неъматови 37 сола, Нафиса Неъматови 33 сола, духтарони онҳо Аминаи 13 сола, дугоникҳо Фотима ва Зуҳрои 10 сола, писарчаашон Муҳаммад Юсуфи 2 сола, аҳли деҳа ва сокинони минтақаро сахт андӯҳгин карда, онҳоро дар ҳолати тарсу бим гузоштааст. дар ин маҳалла як хоҳарам аст. ба ногоҳ ягон нохушӣ нашавад гуфта ба наздаш омадам. дар чунин ҳолат ҳама хавотир мешавад. ҳама аз мо мепурсад ки дар Шурқирғон чӣ гап аст. ҳолат ана ҳамин хел аст. дар ҳоле ки мақомот дар ин бора маълумоти расмӣ намедиҳанд, чанд манбаи Радиои Озодӣ гуфтанд ки зоҳиран аъзои ин хонавода аз ҷониби як ё якчанд нафар кушта шуданд. дар ҷои ҳодиса гурӯҳи таҳқиқотии Вазорати корҳои дохилӣ кор мекунад, аммо намояндагони он омода нашуданд дар ин бора шарҳе диҳанд. ин вазъ бисёре аз хонаводаҳо ва пайвандони онҳоро ки дар муҳоҷирати корӣ дар Русия ва кишварҳои дигар ҳастанд, нигарон кардааст. ҳодисаи куштори хонаводаи Неъматовҳо дар ҳоле аст ки шаҳри Конибодом бештар аз 1 сол боз бо чунин ҳодисаҳо дар сархати расонаву шабакаҳои иҷтимоӣ қарор гирифтааст. дасти кам чанд аъзои 6 оила дар ин минтақа бо аломатҳои қасдан ба ҳалокат расондан ёфт шуданд. масъулони мақомоти маҳаллӣ мегӯянд қисме аз чунин ҳодисаҳо ба ҷанҷолҳои хонаводагӣ рабт доштанд ва таҳқиқи дигар ҳодисаҳо идома дорад. дар як маврид аз даст доштани як нафар ё гурӯҳи беруна суҳбат шуда буд. ҷузъиёти ин ва дигар ҳодисаҳои шаҳри Конибодомро пайгирӣ дорем ва бо дарёфти маълумоти нав онро дар гузоришҳои дигар бароятон пешниҳод хоҳем кард. Фарзон Муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, шаҳри Конибодом. бинандагони азиз, гузоришҳо дар бораи ҳалокати аъзои 5 оилаи дигар ки ҳамин гуна ҷасадҳояшон дар як соли ахир дар шаҳри Конибодом пайдо шуда буд, метавонед дар вебсайти мо мутолиа кунед.
وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی تاجیکستان خبر داد که تا حال بیش از 60,000 نفر از طریق تلگرام این نهاد خود را در رویخط شخصانی تحت نظارت مقامات روسیه سنجیدند. در این رویخط 120,000 زادگان تاجیکستان شامل بودند. معلوم نیست اکنون چند از آنها برای بیرون کردن اسمشان از آنجا موفق شدند. در حالی که این نهاد از مهاجران تاجیک تکرارا درخواست دارد که اسم خود را در رویخط شخصانی تحت نظارت تفتیش نمایند، نه همه می‌دانند که در صورت دریافت نامشان باید چیکار کنند. پاسخ به این سوال در گزارشی همکاران ما علیشیر ظریفی و براد یوسفی. наврӯз як муҳоҷири корӣ дар русия пас аз талошҳои ба такрор маълум кардааст ки номаш дар рӯйхати 120,000 нафари афроди таҳти назорати мақомоти русия набудааст. ин рӯйхат номи зиёда аз 120,000 шаҳрванди тоҷикистонро ҳамчун афроди қонуншикан дар бар мегирад. наврӯз мегӯяд исми бародараш дар ин рӯйхат ҳаст, вале намедонад дар идома чӣ кор кунад. дар ин рӯйхати 120,000 нафар аст. инро ҳар кас ҳам намефаҳмад ки чӣ хел бина дар ин списка аст нест. ман хидмат дидам, хайма набудаму додарам дар ин рӯйхат аст. дига ба куҷо муроҷиат мекунем, чӣ кор мекунем, инаша ҳеҷ кам намедонам. ҳастанд нафароне ки патент доранд, ҳама чиз доранд. дар ин рӯйхат аст. ҳастанд нафароне ки ҳеҷ ка надоранд, ҳеҷчӣ надоранд, дар ин рӯйхат нестанд. дар рӯйхати шахсони таҳти назорат дар русия онҳое сабт шуданд ки дар қаламрави ин кишвар ягон қонуншиканӣ карданд. фарқ надорад қарздорӣ аз пули телефон, напардохтани ҳаққи обу барқ барои муддати тӯлонӣ, риоят накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ, ҳозир нашудан ба идораи давлатӣ бо вуҷуди даъватҳои ба такрор ва ё қонуншиканиҳои сахти дигар ба мисли ҷиноят. бархи муҳоҷирон ҳатто аз вуҷуди рӯйхати шахсони таҳти назорат дар русия огаҳ нестанд ва намедонанд ки аз кадом тариқ исми худро ҷустуҷӯ кунанд ки дар ин рӯйхат ҳастанд ё не. мо имсолам хешид ки бе ҳеҷ одамои соз ҳуҷҷат доштагиани гардонанд, бе ягум чи аям дамадет гардонанд. барои ҳамин овозаи дурӯғи кагӣ шуд теракка чи барои ҳамин бе ҳеҷ гардонестанд ҳозир. одамое ки ягум моҳ сол бедаҳкӣ гаштагӣ нестанд, ҳаморо гардонестанд ҳозир. سعی نمی دکتر میسنجیم میریم. سعی نمیاد هست تا که کمپیوتر تا که نمیشه میسنجیده اگر چیزی نمیشه میریم میسنجیم. خدمات موجود ها میشه میریم میسنجیم. вазорати меҳнат дар сомонаи худ ва шабакаи телеграмаш як гӯшаи таъсис додааст ки дар он муҳоҷирон метавонанд бо ворид кардани санаи таваллуд метавонанд пайдо кунанд ки исмашон дар рӯйхати шахсони таҳти назорат дар русия ҳастанд ё не. барои осон намудани кори шаҳрвандон мо дар телеграм, дар мессенҷери телеграм чатботи махсус таҳия кардем. пайванде ки дар зери ҳамин навор аст онро мекушоянд, ба таври автоматӣ ҳамун саҳифаи чатбот дар телеграм кушода мешавад. тугмаи начат ҳаст, дар онро пахш мекунанд. баъдан аз ҳамун шаҳрванд талаб карда мешавад ки ба саҳифаи расмии ҳамин вазорат дар худи телеграм номнавис шаванд, обуна шаванд. баъд аз обуна шудан бозпас гашта аллакай обуна шудам тугмаи пахш мекунанд ва баъд аз он бояд ки минтақае ки онҳо сабти ном шуданд интихоб мекунанд. хуб ва санаи таваллуди худро дар формати рӯз, моҳ, сол ворид мекунанд. намояндаи вазорати меҳнат қадами баъдӣ пас аз пайдо кардани исми муҳоҷир дар рӯйхати шахсони таҳти назорат дар русияро чунин шарҳ дод. дар ҳолате ки агар шаҳрванд номи худро дар ин рӯйхат дарёфт намуд, дар ин ҳолат якчанд сценария буда метавонад. агар ки шаҳрванд аз ҳудуди федератсияи русия баромада бошад, новобаста аз он ки дар кадом давлат, хо дар тоҷикистон хо дар дигар давлат бошад, дар ин ҳолат танҳо ба шаҳрванд лозим мебиёяд ки хуб ҳамун шиносномаи худро саҳифаи якум ва саҳифае ки ҳамун муҳри баромад аз ҳудуди федератсияи русия монда шудааст, онро расм гирифта ба намояндагии вазорат фиристанд, то ин ки намояндагии вазорат ба рӯйхати махсусе ки аз ҷониби вазорат таҳия гашта истодааст ва он рӯйхат ба вазорати корҳои дохилии федератсияи русия фиристода мешавад.
вазорати меҳнати тоҷикистон гуфтааст, шаҳрвандоне ки дар ин рӯйхат ҳастанд бояд то рӯзи 5 феврал ба мақомоти Русия муроҷиат кунанд ва агар мушкили қонуние дошта бошанд ҳал намоянд ва ё умуман қаламрави Русияро тарк кунанд. яъне баъди 5 феврал ҳамаи ин мардум якбора ба феҳристи онҳое ворид мешаванд ки дар сурати афтодан ба дасти маъмурони пулис бе ягон суолу ҷавоб ба Тоҷикистон ихроҷ карда мешаванд. исми беш аз 120 000 муҳоҷири тоҷик дар ҳоле шомили чунин рӯйхат гардидааст ки вазъи корҷиёни тоҷик пас аз ҳамлаи маргбор ба толори консертии Крокус Сити Ҳол дар Москав бадтар шудааст. дар моҳҳои ахир нигарониҳо аз ихроҷи муҳоҷирон аз Русия бештар садо медиҳад ва бозгашту ихроҷи онҳо метавонад ба вазъи зиндагии хонаводаҳояшон таъсири бад гузорад. 10 декабр дар гӯшаҳои мухталифи Димишқ садои таркишҳо шунида мешуданд. Тибқи гузоришҳои расида, баъди барканоршавии режими Башор Асад, Исроил ба таври муназзам пойгоҳҳои низомии Сурияро бомбаборон мекунад. Ба қавли гурӯҳи нозирони ҳуқуқи башари Сурия, ки марказаш дар Лондон мебошад, давлати яҳудӣ аксари иншооти муҳими низомии Сурияро тахриб карда, нерӯҳояшро ба минтақаи ҳоили канори теппаҳои Ҷулон мустақар кардааст. Шориҳон ба ояндаи Сурия бо احتیاط بها میدهند ولی تاکید میکنند که وضع بهتر میشود. بینندگان عزیز، برنامه امروز به پایان رسید. تشکر از یکایک شما برای همراهی. خبرهای روز در سامانه azadi.org و همین گونه صفحه های رادیو آزادی در فیسبوک و تلگرام، ایکس و اینستاگرام و یوتیوب و تیک توک نشر می شود. اگر شما نیز از آن خبری دارید و میخواهید دیگران بدانند، لطفاً بفرستید. تا ملاقات بعدی خود را احتیاط کنید و خدا نگهبانی هر یک شما باشد.